рӯзи дувозда феврали соли дуазорубистучор ҳавопаймои ширкати уранский авиалиния ки аз фурудгоҳи пулкваи шаҳри санкт петербурги русия ба душанбе пойтахти тоҷикистон парвоз мекард маҷбур шуд ки ба сабаби рафтори авбошонаи як мусофираш парвозашро дар ин роҳ қатъ карда дар фурудгоҳи курумочи шаҳри самара фуруд миояд дар ин бора рӯзи сезда феврал телеграм канали авиа инсидент хабар дод биноба иттилои авиаинсидент ҳавопаймои тамқаи аэробус а сесаду бист бо мусофиронаш нимаи дуи рӯзи дувоздаи феврал аз фурудгоҳи пулкова ба қасди душанбе ба парвоз хест соати ҳажда дувоздаҳ дақиқа ба вақти маскав экипажи ҳавопаймо ба диспечерҳои минтақаи самара дар бораи рафтори авбошонаи яке аз мусофирон хабар дод ва барои нишастани изтерорӣ иҷозат хост экипаж сигнали фаврӣ надод вале хостааст ки баробари расидан ба фурудгоҳи куромоч кормандони пулисро ба дохили ҳавопаймо фиристанд соати нузда пано як дақиқа ба вақти маскав ҳавопаймо дар фурудгоҳи курамош фуруд омад ва кормандони пулис мусофири авбошро дастгир карданд номи ин мусофир ки сабаби қатъи парвоз шуд нашр нашудааст дар бораи ин ки ҳавопаймо кая самар парвозашро ба самти душанбе идома дод низ дар хабар чизе гуфта нашудааст қариб ар мо дар бораи нишастҳои изтирории ҳавопаймоҳое ки از شهرهای روسیه به توجکستان پرواز میکنند خبرها به گوش میرسند ولی در اکثر کل اولاد ها هواپیماها به دلیل نوگهان خروج کردن بیماری مسافرانشان پرواز خود را قطع میکنند حالت های به دلیل رفتار نامناسب مسافران قطع شدن پرواز خیلی کم است معمولا اعضای اکیپاج خودشان با کمک مسافران دیگر چنین مسئله ها را به طور فوری حل کرده مسافران شوراپوش را که اکثرا در حالت مستیر در داخل هواپیما دست به میزنند боягонро оро мекунанд